бар асари омадани ярч дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомии вилояти Хатлон 15 хона пурра вайрон шудааст. Ҳамчунин як пул ва заминҳои кишту роҳҳо низ зарар диданд. сухангӯи ситоди ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи граждании вилояти Хатлон Муродҷон Муҳиддинов иттилоъ дод, ки субҳи 8 майи соли ҷорӣ бар асари омадани ярч дар деҳаи навободи ҷамоати деҳоти Ифтихори ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ 15 хона пурра хароб шудаанд. иттилоъ дода шуд, ки хушбахтона дар ин офати табиӣ ягон нафар осеб надидааст ва талафоти чорво низ ба қайд гирифта нашудааст. муовини сарвазири кишвар Гулмаҳмадзода Давлатшоҳ, раиси вилоят Ҳакимзода Қурбон, роҳбари Кумитаи ҳолатҳои фавқулоддаи кишвар Рустам Назарзода аз деҳаи Навобод, ки 15 хона бар асари омадани ярч пурра вайрон шуд, дидан карда масъулонро муваззаф карданд, ки дар муҳлати кӯтоҳ харобиҳои офати табииро рафъ карда ба сокиноне, ки хонаҳояшон зарар диданд, ёрӣ расонида шавад, илова кард Муродҷон Муҳиддинов. Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ба хотири пешгирӣ аз фалокат ва марги одамон тасмим гирифтааст, аъзои 167 оиларо ба маконҳои амн интиқол диҳад.